роҳбарияти иттифоқи журналистони тоҷикистон, намояндагони шабакаҳои телевизионӣ ва радиоӣ, рӯзномаҳо, маҷаллаҳо ва сомонаҳо дар ҷараёни як тадбири иттилоотӣ иштирок намуда, бо фаъолияти бинои Кумитаи иҷроии марказии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон шинос шуданд. Бино дорои шароити муосир барои фаъолияти кормандони Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон мебошад. Дар ҷараёни боздид, нахуст рӯзноманигорон аз осорхонаи ҳизб дидан намуда, бо самтҳои фаъолияти он шинос гардиданд. гӯшаҳои алоҳида, ки дар осорхонаи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон таъсис дода шудааст, ба ташаккули маълумоти ҳар бинанда аз масири таърихии тоҷикон мусоидат менамояд. Таърихи ниёгон, Тоҷикистони шӯравӣ, иҷлосаи тақдирсози 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, таъсисёбии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон, нерӯгоҳи обии Роғун, ташаббусҳои ҷаҳонии пешвои миллат ва дигар маълумоту навгониҳои Тоҷикистони соҳибистиқлол аз ҷумлаи бахшҳо дар осорхона аст. Маълумот аз давраҳои гуногуни давлатдории тоҷикон, фаъолияти ҳизб ва дастоварду музаффариятҳои Тоҷикистон бо роҳи ҷамъоварии аксу аёният ва маводи чопӣ нигаҳдорӣ мешаванд. боздиди аҳли матбуот ва намояндагони расонаҳои гуногун аз бинои нави Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон ки имрӯз сурат гирифт, натиҷаи он аст ки намояндагони воситаҳои ахбори умма бори дигар ба он итминон ҳосил карданд ки маҳз дар замони истиқлоли давлатӣ имконияти рушди соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи мамлакат ба вуҷуд омадааст ва ҳамчунин имконияти он фароҳам омадааст ки муассисаҳои гуногун дар биноҳои замонавӣ фаъолияти худро пеш баранд. ҳамзамон рӯзноманигорон аз солори маҷлисгоҳи бинои Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дидан карданд. иттилоъ дода шуд, ки маҷлисгоҳи ҳизб бо тарҳи муосир бунёд гардида, дорои 1240 ҷои нишаст буда, барои баргузории ҷамъомаду чорабиниҳои гуногуни сиёсӣ пешбинӣ шудааст. вобаста ба санаҳои муҳими таърихӣ ва солгарди иду ҷашнҳо, бо истифода аз ин толор, ҳамоишҳои калони тантанавӣ бо ҷалби аъзо ва ҷонибдорони Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон ташкил карда мешавад. мулоқоти намояндагони васоити ахбори умма бо муовини якуми раиси ҳизб Маликшоҳ Неъматзода бахши дигари ин тадбир буд, ки дар толори хурди бинои Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон баргузор гардид. дар вохӯрӣ доир ба фаъолияти ҳизб, дастовардҳои замони истиқлол ва марҳалаҳои давлатдории андешаронӣ сурат гирифт. таъкид рафт, ки ин ҳама дастоварди шоиста дар заминаи тадбирандешии созандаи раиси муаззами Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯи кор омаданд. ширкатдорон таъссуроти неки худро аз ҷараёни боздид баён намуданд. خیلی جالب است که در اینجا ما از آثارخانه آن بازدید نمودیم، از تاریخ تشکیلیابی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان و این دستاوردهایی که در دوام 35 سال استقلال جمهوری تاجیکستان به جا آورده شده است. البته یکی از نشانه‌های دولتداری این موجودیت حزب‌ها میباشد و ما میبینیم که امروز واقعا برای حزب خلق دموکراتی تاجیکستان یک حزب سازنده بسیار شرایط خیلی خوبی کاری مهیا کرده شده است. чунин чорабиниҳои судманд пайваста аз ҷониби иттифоқи журналистони Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо сохтору мақомоти дахлдор ташкил карда мешавад. чанде пеш боздиди рӯзноманигорон аз бинои нави муассисаи давлатии телевизиони Душанбе ҳам сурат гирифта буд.